Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ҳозир мехоҳам барои шумо дубайскиёи оригинала нишон диҳам. Як рӯз пеш ман видео карда будам. Агар дар хотир дошта бошед, 130 сомонӣ будана сангдоро, дождикои сангдори дубайски ва ҳозир бошад тозаоша нишон метам. Ӯ якум сорт набуда, я? Ӯ сифаташ камакак фарқ дошта. Рости ҳар рӯзе як материали нав меброя, аллакай пагош мебини ки амура нусхои вайш меброя, нусхои дуюм сорташ. Ҳозир бошад ман барои шумо дубайски якум сорта вайша дизайнша нишон метиҳам. Чандаи? Ин либос 180 сомон. Ина бине. Санги дизайн. Санги майда задагиай нархи дона. Агар кадоме ки оптум гирад бо ягон сомак арзон метиҳем, камтарак арзон мешавад. ин нархи ҳозираи тамошобинони азиз, оянда намедонам ё қимат мешава ё арзон мешава. Арзон тобистонда намешава ҳеҷ чиз. Ина марҳамат бинед. Дар кор боша нависед, мо хидмон доставка мекунем дӯстони азиз. Марҳамат. ҳозир дигаришам нишон метиҳам. Ана ин ранги дигаршай. Ранги дигар не, гули дигар. Фиолетовия худаш беҳад хушрӯ. Инам ҳамин нарх? ишам ҳам хе 180. Касе мисол бисёртар мегира бо арзон мешава. Марҳамат нависед, сангошон майда. Сангои хушрӯви пурра. Ира бине. Ана ин бошад нигина муқулва мегани паплина, дубайски паплин и тоза якум сорчай. ҳозир сеюм сорча, дуюм сорчам не, сеюм сорча нишон метиҳам. Ина бине. Ана ин сеюм сорча, иҷози санг задаги нест. И сифаташ медонед чӣ хеле ранги шовкай. Ранги слингай. Ранги паплини слинг хеле шохтаракай. А ин мулоимай. Дуюм сорташ чанд қисмай бад? Сангдорош? Ҳо. 100 сомон. Дуюм сорташ 100 сомон. Да и сеюм сорташ мумкин ки сангдорош чанд бошад? Не, сеюм сорташ 100 сомон ай. А дуюм сорташ чанда? Дуюм сортша надорум, намедонам. Вай худмо якум сорта. Ана ин якум сорт 180. На марҳамат. Надорум. Ҳами ҳозирак омадам. Дидед чӣ хушрӯ ду вай доранд. Ду санг задагиай фасон якум сорт. Ана донед ки ана вай материалоям ҳама хелай нусхои вай дубайскиёро бировардагиан бо нархи арзонтар ва аллакай дигар сифатай. Ана и гули дигар. Диглама барои шумо нишон додагӣ будам. Новинкай. Бози хостам дар дохили паплиноям як маросиба пешниҳод кунам, барое ки аллакай аз вақте ки видеои мо биромада буд хеле гузашт. Дар ин муддат бисёр подписчикони нав омадан канали мо. Хостам ина нишон диҳам. Инам ҳам 180, 100. Иш 160 мешава? Иш 160 мешида дӯстони азиз. Ана инам мудо бошад? Инам новинкаи 160. Ям 160 мешава? Мешава хай. Ина бини. Чӣ хушрӯ. Намудош бо 160 мешава. ҳозир бо дигар хелоша нишон метиҳем. Ана ин чӣ ном дора? Дубайски шовка нишон метиҳем. Природа. Ранги итальянски комбахтай глош. Диде. Чанд сма ира нархаш? 220 сомон будаиш. Марҳамат. Дигар чиза гуфтастиам, бо гумон накунам ки 35 сма метраш ира. Ва як чиз дигар дӯстони азиз ки рӯз ман видео карданда ҳамин 35 сомонаро касе пурсида буд айни ҳамин видеои мода. Як духтарак нависта буд ки 35 сомона чӣ буд. Дӯстони азиз 35 сомона и материалои жимпирики ҳастанд. 1 метраш материалои чи ангоркагӣ. Намун 1 метраш 35 сомонай. Ина марҳамат. И чанда? 160. Иш 160 сомон. Ғавсай материалаш мулоим, шахшул нест. Гулшам евростил. Аз ин чанд ранг буд? ҳозир як ранг мондай. Ана ин намуд игулеки беҳад махсус ҳамин ранги зардаша беҳад хушрӯ харидорӣ кардагӣ будан. И чанд сма ёзи? 200 сомон. 200 сомон и якум сорчай. Аз инам 3 сорта и 4 сортай.
دوستانی عزیز با سلینگ دوینگ همه نمودش هست از این گل نک رنگشون میروه بزیب میشون این هیچی نمیشون هیچ نمیشه قابسی خوشتو ما خودم اوجه پروبا کردگیم برای همون گفتستم اینا مرحمت در کار باشه نویسید اینش باشد سنگی دیزاینی دبایسکی پاپلینا این 180 سامونه ایش 180 این صفتش بو از طرفه از نزدیک نشون تیم مرحمت بینید چه قابسی خوشروی ماتریال از بودیگرش هم نشون میتیم انا می نسخه هم به حد بسیار دوستانی عزیز وایش پادلکاش بسیاره نکی نویا کسوتن холодная роза همین نسخه هم احتیاط شوید برای که پادلکاش بسیار از اینم ای چنده؟ 170 ایش 170 بده با چی داره؟ اگر نوینکه دیگه باشه نشون تید тамошобинони азиз мо даставка худмон дорем нависе дар ватсап рақамҳои хидимаяй бисёр вақт менависанд ки рақамҳои кияй дар рӯи экран рақамҳои хидимаяй даставкотонам ман қабул мекунам дӯстони азиз ва бо пуррагӣ бурда дар дасти шумо метиҳам даставка ҳам дар дохили тоҷикистонай ҳам дар шаҳрҳои русия ҳамаи шаҳрҳои русия ина бинед чӣ санги зиёд дора санги хамелёнам задагия фасон чанд плаиш 160 сомон и дубайская дубайский якум сортш ман дин сорт уқадар надорам яки барои нишон додан ҳамурам аз дига одам овардам ина марҳамат чанд қадар ко метавонед ки заказ кунед инчунин ҳаст аз ана ин гули рамашка аз инам сорт аста чанд сорт дора ия шумо чанд смай 180 сомонӣ марҳамат бо арзон мешава шумо нависед сангаш ҳам хе пурра задагия диде санги майдаяй хичам якум сорчай баъзеош рангошон меравада ҳамин материала дим сортош ана ҳаст аз ана ин намуд идоингая пиллагӣ ин намуд пиллагӣ гули майда касоне ки мисолам хе гул мехоҳанд ки заминаш сафед боша ина бинед дизайнерски сангчои майда дора хичам қалсак пиллагӣ бе шолк бе ҳичай пиллаи мулоими хушрӯ фасон иш 160 сомона хулоса дӯстони азиз ин буд видеои имрӯзаи мо умеддорам ки писандтон гашт метавонед нависед мо худмон даставка дорем бо ма мефаҳмонам боқӣ саломат бошед хайр